бинанда азиз, ҳамсӯҳбати мо Таҳмина Ҷураева, муовини раҳбари идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният мебошад. хуб, Тахмина бону, шумо ба наздикии марҳилаи сеюми мониторинг дар маҳбасҳои Тоҷикистонро ба анҷом расондед ва ҳоло вазъи зиндонҳои Тоҷикистон чӣ гуна аст? Мониторинговая группа начала свою деятельность с февраля 2014 года, и начиная с того момента по настоящий день... гурӯҳи мониторӣ фаъолияти худро аз моҳи феврали соли 2014 шурӯъ кард. аз он вақт то имрӯз 18 маротиба аз зиндонҳои мухталифи Тоҷикистон дидан кардааст. феълан мо дар даври сеюми мониторинг қарор дорем. дар маҷмӯъ мо дар ин маврид пешрафтҳое ба даст овардаем. дар аввал бо мушкилоте рӯбарӯ шуда будем. боздиди гурӯҳи мониторӣ аз зиндонҳо пас аз огаҳии қаблӣ сурат мегирифт. яъне муассисаҳои нигаҳдории маҳбусон аз қабл аз боздиди гурӯҳи мониторӣ огаҳ буданд. вале шурӯъ аз соли ҷорӣ мо ба ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ба мувофиқа расидем, ки боздидҳои мо ба муассисаҳои нигаҳдории маҳбусон ва боздоштгоҳҳо ғайримунтазира бошад. ба ҳамин шакл мо 9 боздид доштем. сана ва макони боздиди гурӯҳ аз қабл мушаххас набуд. ҳамчунин мо дар гузашта макони суҳбати инфиродӣ бо маҳбусонро надоштем, аммо соли ҷорӣ ин имконро ҳам ба мо фароҳам карданд. вале то ҳол низ мушкилоти дастрасии гурӯҳи мониторинг ба асноди тартиботи дохилии муассисаҳои нигаҳдории маҳбусон ва боздоштгоҳҳо боқӣ аст. дар масъалаи шароити нигаҳдории маҳбусон ва боздоштшудаҳо пешрафтҳои муайяне ба назар мерасад. В этой сфере тоже можно отметить определенные успехи. Шумо аз 9 муассиса дидан кардед, инҳо кадом муассисаҳо буданд? Мы посетили такие учреждения, как ИВС города Душанбе. мо ба боздоштгоҳҳои муваққатии шаҳри Душанбе, қисми низомӣ дар ноҳияи Данғара, колонияи ислоҳӣ дар ноҳияи Ваҳдат, боздоштгоҳи муваққатӣ дар шаҳри Кӯлоб, боздоштгоҳҳои муваққат дар шаҳри Хорух, Хуҷанд ва Конибодом ва боздоштгоҳи муваққат дар ноҳияи Вахш сафар доштем. Также посетили ИВС Вахшского района. хуб, масалан, чанд соли пештар дар бораи шиканҷа дар зиндон зиёд мегуфтанд ва имрӯз чӣ хел аст ин вазъият дар зиндонҳо? По результатам первых 2 фаз нашего посещения... дар 2 давраи аввали боздиди гурӯҳи мониторӣ аз боздоштгоҳҳо ва зиндонҳо афроди ҳамсӯҳбатони мо аз далелҳои шиканҷа шудан суҳбат накарда буданд. дар давраи саввуми соли ҷорӣ бошад, гурӯҳи мониторӣ 2 мавриди шикоят аз шиканҷаро сабт карда ва ба идораи ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон пешниҳод кард. масалан, омбудсмени Тоҷикистон мегӯяд, ки дар зиндонҳо вазъи шиканҷа ба солҳои пештар камтар шудааст. агар чунин бошад, ба назари шумо сабаб чӣ аст, ки масалан камтар шудааст? Вы знаете, на этот вопрос сложно ответить, поскольку о масштабах мы не можем судить, поскольку нет... медонед, ба ин суол посух додан мушкил аст, зеро мо аз доираи шиканҷа дар боздоштгоҳҳо ва зиндонҳо чизе гуфта наметавонем, зеро омори расмии шиканҷа вуҷуд надорад. шумо медонед, ки дар Тоҷикистон эътилофи зидди шиканҷа фаъол аст ва тибқи маълумоти ин эътилоф соли ҷорӣ 35 мавриди шиканҷа дар боздоштгоҳу зиндонҳо сабти ном шудааст. В Таджикистане не только в закрытых учреждениях, полузакрытых, а в целом коалиция обратилась только человек. Ташаккури зиёд барои суҳбат.